assalomu alaykum подписчикои азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба TikTok канал, Instagram канал ва YouTube канали молбозори Масчо. Касе ки дӯстони азиз тамошо карда наметавонад навори моро аз ғарибӣ, яъне ки аз мусофирӣ, VPN қити мақсад мегӯянд сус кор мекунад YouTube. ҳамин сабаб метавонед ки бо наворҳои моро дар омада дар YouTube, TikTok канал ва Instagram канали молбозори Масчо дар омада тамошо кунед дӯстон. Хоноҷини гибрид мебошад. Чиста дӯстон гибрид. Додош чиста германский сементал, очаш бошад швети буралоа дӯстон. Мол не ки чиста сементал омадагӣ. ҳамин чиз аксари одамон сементали тоза гуфта мебошад, не ки мол сементали тоза нест. Чиста дӯстон моли худоқад ширӣ мешавад оянда. Касе гирад иншаалло баракат меёбад. Хоноҷин акн нав 3-4 моҳ шуда истодааст. Нашод хӯрдан саломатиш ҳама чиз 100%. нархи хоноҷин дӯстон 16000 сомон савдо мешавад. Мегзарем дӯстон боқаи номери 2, боқаи гибрид дӯстон. синни солаш 10 моҳ шудагӣ, 9-10 моҳ шудагӣ. баландии қадаш тақрибан 120-125. вазнаш дӯстон тақрибан 320-350 килограмм ва вазни хоноҷин тақрибан 150-160-70 кило. хоноҷин номер 1 боқа бошад 320-340 ё 350 кило тақрибан. нархи боқа дӯстони азиз 18800 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад. касе ки дар ҳақиқат харидори ҷазбанда, марҳамат дӯстони азиз, ба номари зери экрани мо занг занед, муроҷиат кунед, харидорӣ намоед. боқа дӯстон додош сементал, очишро сигаб намедонем, чунки моли дар бозор харидорӣ кардагӣ будем. ман ҳамин бо амраи ҳоҷи бобо, неки очаш маълум нест чӣ хел парода, неки додош аниқ дӯстон сементалай. мегзарем ака дӯстон навбат ба боқаи номери 3. ман ҳаминам дӯстон боқа гибрид мебошад. 3-4 моҳ шудагӣ ба гуфтаи соҳиби мол дӯстон. мол бу дӯстон ягон хел камбудиш нест. худоқад касе гирад иншоалло баракат меёбад дӯстон. баландии қадаш тақрибан 110-115. вазнашам бошад дӯстон 160-180 килограмм тақрибан. бо касе мехоҳад омада дӯстон дар наздик бинад молҳоро. нархи ин боқача дӯстон 14300 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад. марҳамат кунед бародарони азиз, шансро аз даст надиҳед. аз молҳои элита дӯстон успед кунед ки молҳои элита дӯстон харидорӣ намоед. худои меҳрубон нигаҳбонатон то наворҳои оянда дӯстон.